Фарида Тарона яке аз зан сарояндагони афғон мебошад, ки намоҳанги ҷадидеро таҳти унвони секси гурӯҳӣ пешкаши ҳаводоронаш намудааст. Ин овозхони маъруф тавассути ин таронаи наваш режими даҳшатафкани «Толибон»-ро танқид карда, аз бадрафтории онҳо нисбати занон дар Афғонистон қисса мекунад. матни ин оҳанг ба қалами шоирон Шаҳром Фаршед ва Султон тааллуқ дошта, оҳанг ва продюсерии онро Шаҳром Фаршед ба сомон расонидааст. Фарида Тарона бо ин гуна сурудҳои ҷаззобаш пайваста аз поймол шудани ҳуқуқи занон дар Афғонистон садо баланд мекунад. Касе агар мехоҳад ин сурудро бишнавад, дар зер пайванди он гузошта шудааст. марҳамат гӯш кунед ва хулосаи хешро нависед.